салом. хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи ҷумъа 17 апрел ман хиромон бақозода тақдим мекунам. Шаҳрдори Душанбе Муҳаммад Саид Убайдуллоеви 63 сола бори чорум раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии Тоҷикистон интихоб шуд. Ба тарафдори имрӯз 32 узви палатаи болоии парлумон овоз доданд. Ин ҷаласа бо ширкати президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ҷараён гирифт. ҷаласаи нахустини маҷлиси миллиро Қаҳҳор Маҳкамов, президенти собиқи Тоҷикистон, ҳамчун узви бузургсоли маҷлиси миллӣ оғоз ва дар ибтидо номзадии Муҳаммад Саид Убайдуллоевро ба ҳайси раиси нави маҷлиси миллӣ пешниҳод кард. Раиси вилояти Суғд Абдураҳмон Қодирӣ муовини аввал ва Шодихон Ҷамшед раиси вилояти Бадахшон муовини раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии Тоҷикистон интихоб шуданд. Зимнан имрӯз маҷлис дар мақомҳои нав як қатор раҳбарони сохторҳои давлатӣ аз ҷумла Шермуҳаммади Шоҳиёнро дар мақоми раиси додгоҳи олӣ тасдиқ кард. ҳамчунин маҷлис бо таъини Қосими раҳбар ба мақоми раиси кумитаи рушди маҳал, Шералӣ Ганҷалзода дар мақоми вазири нақлиёт ва Маҳмад Тоҳир Зокиров дар мақоми вазири кишоварзии Тоҷикистон мувофиқат кард. бо як қарори худ Бонки Миллии Тоҷикистон фаъолияти нуқтаҳои хусусии табодули асъорро дар қаламрави кишвар қатъ кард. дар шарҳи ин қарор гуфта шудааст ки чунин тасмим бо мақсади таъмини устувории бозори дохилии асъор, суботи қурбисомонӣ ва ҳифзи манфиатҳои муштариёни ташкилоти қарзӣ гирифта шудааст. дар қаламрави Тоҷикистон беш аз 1500 муассисаи табдили асъор амал мекард ки беш аз 800 тои онро шахсони воқеӣ ташкил карданд. имрӯз ба мушоҳидаи хабарнигори радиои Озодӣ Абдуллоҳи Ашур ҳама саррофхонаҳои хиёбони марказии пойтахт баста буданд. ҳоло мо дар яке аз кӯчаҳои бисёр шулуғи Душанбе дар назди фурӯшгоҳи марказӣ қарор дорем ки дар инҷа пай ҳам чандин нуқтаҳои фурӯши асъор қарор доштанд ва одамони зиёд дар инҷо маҳз асъорашонро иваз мекарданд бо сомонӣ. аммо ҳамакнун мебинем пас аз судури фармони Бонки Миллии Тоҷикистон این نقطه های اسعار از کار باز موندن، تابلوهای آنها خالی است و روزنه های آنها هم بند است و مردم هم اکنون نمیتوانند در اینجا اسعارشان را به سامانی عوض کنند. در این کوچه پای هم 1 2 3 4 5 نقطه اسعار قرار داشت و بسیاری از ساکنان شهر دوشنبه هم عادت کرده بودند که محض در همین نقطه اسعارشان را عوض کنند. моҳи март ҳисоб шуда буд ки дар як сол қурби сомонӣ дар муқобили доллар 30% арзиши худро аз даст дод ва ҳоло $1 дар ҳудуди 6 сомонию 33 дирам пешниҳод мешавад. атфоли гирифтори саратон аз бунёди хайрияи Лона ба консерти эҷодии худ омодагӣ мебинанд ки қарор аст рӯзи 25 апрел ташкил шавад. ин бунёд ки аз ҷониби духтари президенти Тоҷикистон Озода Раҳмон таъсис шудааст, ҳоло барои 700 тифли гирифтори саратон кӯмак мекунад. муолиҷаи кӯдакони гирифтори саратон аксар вақт хеле гарон меафтад ва волидони ин атфол мегӯянд ҳазорҳо сомони пулро ҳар моҳ танҳо барои пӯшидани хароҷоти дорувор масраф мекунанд. дар як моҳ мо қариб 3,500 сомон ин фарзандамон сарф менамоем. хело дорои химияш қимат аст. мо ба кӯмаки ин доро ниёз дорем. хусусан дар оилаи мо ба ғайр аз шавҳарам касе дигар кор намекунад. дар миёни ин кӯдакон шумори онҳое ҳам кам нест ки ба шаклҳои хатарноки саратон гирифтор ҳастанд. дар рӯзи консерти хайрия қарор аст филмеро ҳам дар бораи ин бахши кӯдакон намоиш диҳанд ки ба дастгириву кӯмаки ҳамаҷониба ниёз доранд. бо қарори додгоҳе дар Ярославли Русия волидони тифли Целофанпеч ба Тоҷикистон истирдод ва ин кӯдак ба ятимхона супурда мешавад. дар як ҳодисаи рӯзи 5 апрел як шаҳрванди Тоҷикистон писари 4 рӯзаашро дар дохили халтаи целлофанӣ ҷо карда аз зоишгоҳ фирор кард, вале ба зудӣ боздошт ва ба ҷавобгарӣ кашида шуд. ин хонум ва шавҳараш ки аз ноҳияи Панҷакент буданд, барои вайрон кардани муқаррароти будубош дар Русия бо қарори додгоҳ ба депортатсия маҳкум шуданд ва эҳтимолан то 20 апрел аз ин қаламрав берун хоҳанд шуд. дар шаҳри Душанбе гӯшаи навбатии Амрико муаррифӣ шуд.
дар маросиме бо иштироки Сюзан Эллиот, сафири амрико дар тоҷикистон, ин гӯшаи ҳафтумини амрикоӣ дар тоҷикистон ба унвони як муассисаи фарҳангиву маърифатӣ муаррифӣ шуд. дар ин гӯша 2 толори китобхона, ҳуҷраи компютер ва 3 ҳуҷраи дигар барои гузарондани дарсҳои забони англисӣ пешниҳод шуданд. масъулин мегӯянд, бо афзоиши таваҷҷӯҳи ҷомеа ба ин гӯшаи амрикоӣ ва ҳам маводи ройгони пешниҳодшаванда барои омӯзиши забони англисӣ, ин муассиса чандин бор тағйири макон карда ҳар дафъа васеътар мешавад. ҳама чизе ки мо дорем, ҳамаи онҳо ройгон мебошанд. барои аъзо шудан танҳо хоҳиши онҳо ба мо лозим аст. омада дар ин ҷо навнавис мекунанд худашонро ва омада аз адабиёт ва клубҳои махсусе ки ҳаст дар гӯшаи мо омада метавонанд истифода баранд. хабару видеои бештар дар сайти интернетии Радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи Радиои Озодӣ барои телефони ҳамроҳ дастрас аст.